салом алейкум шунавандаҳои азиз. ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. имрӯз нафароне ки саволҳои зиёд додед, тӯли ҳафта занг зада истодаед дар мессенҷер, имо, ватсап. зиёди шумо оиди ҳамин ҳуҷҷатгузорӣ дар Русия савол додед. зиёди шумо оиди баромади ман кардан дар бораи ман ҳамин кодекси меҳнатии Русия, яъне ки шумо дар Русия бояд чӣ хел кор кунед, кадом ҳуҷҷатҳоро бояд дошта бошед. зангҳои телефонӣ бисёр аст, аммо хоҳиш мекардам ки ҳамин саволҳое ки шумо медиҳед, аксарият саволҳои шумо ҷавоб доранд. ҳамин канала бинед, агар дар ҳамин канал ба зиёд саволҳои шумо ҷавоб аст. оиди мана бине отказ венеже, оиди споридани ҳуҷҷатҳо барои венеже, оиди РВП, навиг мана ба РВП. зиёд мана ба саволҳои шумо ҷавоб ҳаст, аммо бо саволҳо такроран ба воситаи телефон омада истодаанд. хоҳиш мекунам дар канал дароед, видеоҳоро гӯш кунед, тамошо кунед, истифода баред. кадом саволе ки агар видео набошад, ман ҳатман ҷавоб медиҳам. Хаём Арипов, ассалому алайкум. Салом алайкум, хуш омадед. Марҳамат. кадоми шумо чӣ савол доред, нависед, то ки ҳозираш дар вақт ҳаст, ман ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. шумо дидед ки ҳамин Амурский област мигрантҳо чӣ хел ҷангу ҷанҷол бардоштанд. ман оиди ин видео кардам. лозим нест ҳами хел ҳамватанон дар ҳамин Русия ҳастед, мувофиқи қонун гаштугузор кунед, забон ёд гиред. аксариятам мебинам дар ҳамин ютуб фақат коршон ҷангу ҷанҷол, баҳс, мунозира, ё дар фейсбук ё дар одноклассник. фақат якдигарро таҳқир мекунанд, якдигарро ҳақорату дашно мекунанд. хоҳиш мекардам ба ҷои ҳамон ҳақорат, ҷангу ҷанҷол як чиза омӯзед. агар шумо омӯхта бошед, ба ягон кас фаҳмонед. ин кори савоб аст. аз гапи беҳуда ягон фоида нест. дар Русия бошед, медонед интернет фаъол аст. забони русиро хубтар ёд гиред, қонунҳоро ёд гиред, ахбору новости тамошо кунед, то ки аз ҳуқуқи худ бохабар бошед. мана ҳамин Амурский област шумо дидед, мана ҳаминҷа ҳаст видеоаш дар ман. мана бинед видео, ман мондагиам 3 рӯз пеш. чӣ хел ҷангу ҷанҷол шуд. ҳама медонед, бунд карданд, мигрантҳо митинг карданд. ин ғайриқонунӣ аст, ин ҷиноят аст ҳамаш. хаём Арипов навиштед, тоҷик болои тоҷик худаш зур аст. рост мегӯяд бародар. ман бисёр мебинам, мешунавам дар ҳамин Россия ба ҷои якдигарро дастгирӣ кунанд, ба ҷои якдигарро дар вақтҳои вазнинӣ дастгирӣ кунанд, ё дар вақте ки ягон ҳуқуқи ҳамон ҳамватан поимол шуд, ба вай фаҳмонанд ки ту бояд ин хел кунӣ, ин хел накун, хато ҳай. баръакс бовар кунед, мебинам дар ютуб, мебинам прямои ҷангу ҷанҷол, дар эфирҳо якдигарро таҳқир кардан. охир ин айб аст, бовар кунед ҳамватанон. ман шахсан зан ҳастам, модар ҳастам, хай ҳуқуқшинос ҳастам. якумш таҳқир ин худаш ҷиноят ай. касеро таҳқир мекунӣ, барои вай ҷавоб мегӯӣ дар назди қонун. агар ҳамон одам даъво пешниҳод кунад, лозим нест таҳқир. ҳамин вақти қимати худро ҳар як инсон бояд ба фоидаи худ гузаронад, аз пай коре шавад. баъзеаш забони русия хуб намедонад, ягон корманди ҳифзи ҳуқуқ меқапаш, саволш метиҳад, ҷавоб дода наметонад. аммо биниш дар таҳқир ҳамин хел якум ҷоҳа, ё якдигарро гапҳои таҳқиромез гуфтан дар ютубам, дар одноклассникам, фейсбукам. бисёр ман мехонам комментарияҳошона. бовар кунед, айб аст, шарм аст. ҳамин асри 21 аст. бовар кунед, ҳар як инсон агар хоҳад кӯшиш кунад, ҳама чи ёд мегирад. як забон ёд гирифтан лозим, як кор омӯхтан лозим. чӣ лозим аст ки ҳамин интернетро бефоида мегузаронанд, ё вақти худро, ё ки якдигарро меранҷонанд. баъзеаш бовар кунед дар мессенҷер телефон мекунам. ман 1000 бор дар фейсбук менависам. нафароне савол доред, саволи ҳуқуқӣ доред, хоҳ ай Тоҷикистон, хоҳ ай Русия, хоҳ ай дигар давлат, марҳамат,
фақат сообщение нависед, яъне паёмак нависед. сообщение нависед дар фейсбук, дар одноклассник, дар ютуб, мана дар комментарияҳо савол нависед. ман ҳатман вақт меёвам, анами хел ё прямой эфир мекунам, ба шумо ҷавоб метиҳам, ё ки дар ҳамон видео карда дар ютуб мепартоям ва ба шумо равон мекунам. манам инсон ҳастам, манам мефаҳмам. аммо баъзеш занг мезанад, шабай рӯзай ва фарқ надорад, соата нигаҳ намекунанд. ҳами тоҷикои худмон телефон мекунанд, мессенҷер менависе: бародар, соата бин, соат чанда? 11-12 шаб. як аҷоиб гап мезананд, мегӯяд шумо бедоре ку дар интернет нишастед. чӣ ман бедорам? ман маҳтал ё занги тира интизорам? ин як саволои бесаводона, бовар кунед, як саволои ахмақона. ҳайрон мешавӣ, бовар кун. ҳар як инсоне ки ақли солим дорад, ҳамин интернета ба фоида истифода мебарад, бовар кунед. баъзеша мебинед дар ютуб даромадиян прямой эфир, як гапои бемаънӣ, як таҳқиро, як гапои бемантиқи бефоида. хай дар эфир ки даромадӣ, як гапи хуб зан, як навигарии хуб фаҳмо, як инсона ба роҳи нек ҳидоят кун, як қонундон бошӣ, як қонуна фаҳмон ки як инсон аз мо кори ту фоида барад. пазанда бошӣ, як кори хуб та нишон де ки як кас ҳамон ҳунари тира истифода барад. дузанда бошидам. аммо бисёр мебинам, бовар кунед, миллатҳо зиёданд дар ҳамин ютуб, беҳад зиёданд. ман дӯстони зиёд дорам, аммо мебинам фақат ҳамин миллати тоҷики мо, ҳамаш не, зиёд басаводҳо дорем, зиёд олимо дорем. ман шахсан бисёр вақт бекор мемонам, ҳамин ҳоҷи мирзоя монда гӯш мекунам, ё анамо умеди раҳмат, ё диловари сафар, мисол, ё ки ягон ояти қуръона мемонам гӯш мекунам, ё ягон кинои хуб тамошо мекунам, ё ягон наберама дарс ёд медиҳам. аз ҳамин ютуб, аз ҳамин интернет, ё ягон масалан ҳунарҳои занона бошад, нишон медиҳам, нигоҳ мекунам, мисол пухтупазай, духтанай. охи инсон бояд вақти худша беҳуда нагзаронад ку. баъзеаш савол медиҳад, агар соат 11 гузашта бошад, шумо соати 11 шаб дар одноклассникед ё дар фейсбукед. кори шумо чӣ ки ман дар куҷоям? муҳим ман беҳуда интернетро истифода намебарам. ба фоидаи худам ё аҳли оилам ё ягон каса кӯмак мекунам. ҳақиқат ва фегал. салом алейкум апаҷоном. салом додар. неки ҳақиқат ман ҳами дар ютуб медаром, бисёр вақт прямои эфирои шумоя гӯш мекунам. бисёр ай тарафи баъзе одамо дар ҳамон эфири худат гапҳои бемаънӣ мезананд, ҳақоратҳо мекунанд. хоҳиш мекунам бародари азиз, ҳамон нафарое ки гапа намефаҳманд ба ҳаваё ҳамсӯҳбат шудан лозим нест. баръакс нафарое ки дар ҳамин русия ҳастанд, масалан бисёраш мебинӣ ютуб кушодагӣ, хай хоҳиш мекунанд ки лайк монанд ё ки подписатсия кунанд. дастгирӣ кунед ҳамватанора. дастгирӣ кардан лозим, бахилӣ лозим нест. ман ҳайронам ки ҳамин дар байни миллати мо, ҳама зиёд ҳамин миллати мо бисёртар ҳамин дини исломо ҳарф мезанем, гап мезанем, худмона мусулмони сахт мегирем. охи мо ки мусулмон бошем, бояд таҳқира кам кунем, якдигара сиёҳ кардана кам кунем. мо медонем ки зиёд инсонҳо хай ютуб кушоданд, мисол мехоҳанд ки як даромади хубе гиранд, як меҳнати ҳалола инам, не ки ҳамонро дастгирӣ кардан дар кор. бисёр занҳо, хоҳарҳо, модароанд. хай шумо медонед ки агар 1000 подписчик шавад, просмотр соаташ зиёд шавад, хай ҳамон каме ҳам боша, як даромаде мегирад. аз кисаи одамон намегирад ку, аз ҳамон ютуб мегирад. мисол да. аммо бовар кунед баъзеаш чунон бахиланд ки агар якташ сайт кушода бошад, як прямой эфир кунад ё як видео кунад, дига одамои эродгир пайдо мешаванд. инаш вай ихел гуфт, ваяш ихели гап зад. охи чӣ лозим аст? фаррухшо саидов. салом, хушомадед. лозим нест. бовар кунед мо тоҷикон бояд муттаҳид бошем.
мо тоҷикон чи дар тоҷикистонем чи дар дигар давлатем бояд ки якдигарро ҳурмат эҳтиром кунем ки то ки дигар миллатҳо моро ҳурмат кунанд. комилхуҷа салом алайкум сози апаҷон. созам додари азиз хуб ҳастӣ? хуш омадӣ. биё мо бояд чӣ кор кунем? кӯшиш кунем ки нафарое ки дар ҳамин эфиро медароянд гапҳои бемаънӣ мезананд, баъзе эфироа гӯш мекунам нисбати занҳо духтаро ҳақоратҳо гап мезананд, як гапҳои бемаънӣ, бовар кунӣ шарми одам меояд. ин ваҳше гуфти урусо мумкин нест. ҳар як инсон зан дора, ҳамсар дора, хоҳар дора, апа дора. баъзеаш мега ки занакҳои хуб дар эфир мешинанд ё ки дар ҳамун сайти одноклассник фейсбук мешинанд. ҳарфи дил ассалому алайкум. салом алайкум, хуш омадӣ. охи як гап занон, чи занакҳо инсон нестанд? занакҳо одам нестанд? чаро занак дар интернет намешишта? ёсуман танҳо салом хуш омадӣ. охи зан инсон аст, зан модар аст, зан хоҳар аст, апа аст. Чи вай ҳуқуқ надорад ки интернет истифода барад? чи ягон ҷош кам мешавад интернет истифода барад агар? ё ҳуқуқи ягон каса поймол мекунад? ҳарфи дил. пеш аз сухан кардан бояд худамонро фикр кунем. албатта ман шахсан тарафдори оне ҳастам ки ҳамамон муттаҳид бошем, якдигарро эҳтиром кунем, ҳурмат кунем, якдигарро фаҳмем. яъне ки якдигарро мо эрод нагирем, якдигарро таҳқир накунем. лозим нестай. шумо як фаромӯш насозед ки ина ҷаҳон гӯш мекуна, мехона, мебина. бисёраш дар ҳамин фейсбук ба ман баҳс мекунанд. апаҷон шумо аз куҷо мешед? комилхуҷа ман аз тоҷикистон. тоҷикам аз тоҷикистон. ман як гап гуфтаниём да. ҳамин ҳар як инсон ҳуқуқ дора ба таҳсил, ба интернет, ба муолиҷа, ба хондан, ба касбият гирифтан. кори як кас чи ки ба чӣ кор машғул аст? оё ай хонаи ту нон набара нахӯра? чӣ кор дора? масалан бисёраш мепурсад 10-11 шаб занакҳо бояд дар интернет нашинанд, дар фейсбук одноклассник чӣ кор мекунанд, занаки ба маъни духтари ба маъни дар интернет намедрояд. бародаро, акоҳо, додаро, ин гап хато аст. фаррухшоҳ саидов комилхуҷа савол доде аз куҷош меше? аз душанбе. ҳақиқат афигал нависед. апаҷонам бегоҳӣ реклама кардан навбати дирӯз як нафар ҳамин гапа гуфтагӣ шуморо гуфт ки ман гуфтам и хел гап назан, худат апаву хоҳар дорӣ, нахуд ҳамин хел фикри бад кунӣ. бисёри одамо дар бораи одам надониста зуд қазоват кардан дар кор нест. рост мегӯед. ман ҳайронам ки баъзе ҳамин мардҳо, бачаҳо, ҷавоное ки зану духтароя намешиносанд ки ҳастанд, аз куҷо ҳастанд, оиладор ҳастанд, фарзанддор ҳастанд, дар рав ҳамин эрод мегиранд, гап мезананд, таҳқир мекунанд. ия бемаданиятиро нишон медиҳад. албатта ҳама ҷавоно не, ҳама мардҳо не. баъзе бесаводеш ки нодидаҳай чиай дар интернет даромадай, фақат занҳоро таҳқир мекунад. бисёраш дар фейсбук қати ман баҳс кард. ҳазорҳош ба ман баҳс медан ки зани бо маънӣ дар интернет бояд нашинад. ҳамин гапа бовар кунед, ҳар як инсон фаҳмад, ин як сахт мераса барои занҳо. фаррухшоҳ саид. апа зиндагӣ чанд кас вайрон шуд аз ҳамин ютуб? ман дидам апа. фақат ҳаминро ман гуфтаниам, бародаро, агар зане ки худаш одами вайрон бошад ё духтари вайрон бошад, бе ютубам вайронай вай. нафароя дидем ки ютуб надоранд, интернет надоранд, не ки вайронанд. бо ҳамин хабарошонам дар ютуб дидем, видеошона дар ютуб дидем, ҳамин қишлоқҷоҳо гирифтан равон кардан ба мардума. комилхуҷа қонуни нав биромад барои гражданство. қонуни нав 24 июл анами моҳ ба қувваи қонунӣ медрояд. медонеда 24 апрел указ президент биромад, 24 июл ба қувваи қонунӣ медрояд. ҳарфи дил. баъзе вақтҳо дар ҳамин эфири ман ҳам ягон каса ганда мекунанд, ман
мегум ки дар бораш маълумоти аниқ надорен, ганда накунен. ҳарфи дил рост мегӯен. худ ҳамин мо мусулмон мегирем худмона. Мусулмон одам бояд ғайбат накуна. Мусулмон одам бояд таҳқир накуна. Мусулмон бояд касера наранҷона. Охи ту чӣ хел мусулмон ҳастӣ ки мехезӣ я зан, я модар, я хоҳареро ки ту намешиносӣ ва я мегӯӣ ки ту нимишав дар интернет чиштай, ту занаки бемаънӣ, ту духтари бемаънӣ. О ту исбот када метонӣ? Не ту исбот метонӣ када ки ҳамун инсон бемаънияй? Ту аввал исбот кун, туҳмат накун, исбот кун, баъд гап зан. Агар исботам кунӣ ба ту чӣ вай бемаънияй? Мисол кори ту чӣ ба ҳамон одами бемаънӣ? анаи хел одам вақте ки ман мебинам мешунавам бисёр ба ман муроҷиат мекунанд. бовар кунӣ зиёд модарон, зиёд хоҳарон ба ман муроҷиат мекунанда ки анам хел моро гап мезананд, анам хел моро дашно медиҳанд. бале зиндагӣ бисёрӣ айрӯи чӣ вайрон мешавад? ина як одиша гап занам. нафаре ки мисол шавҳар дора, фарзанд дора, нафари дигар ҳамватани мо беҳуда занг задан мегирад. телефоншо агиҷое меёва ё имо ё ватсап занг задан мегирад. шавҳари вай мисол мефаҳма и кия чия беҳуда занг мезана. набоша байни ҳамун зана ҳамун ҷавон ё мард ягон чи нест ба ғайр аз занг задан. баъзеаш туҳмат ҳам мекуна. оилаҳо айрӯи чӣ вайрон мешаванд? айрӯи ҳамин вайрон мешаванд. айрӯи туҳмат. ҳарфи дил бисёр одамо ҳаст хоҳару апаи худша намедонанд. оле ки дар чӣ коранд, дар чӣ холай. дигаро да сияҳ карда мегаранд. ҳарфи дил гапи ҳақ ва рост задӣ. ман шахсан баъзе нафарое ки нисбати занҳо ҳамхе гапҳо мезанам ки зани ба маънӣ бояд дар интернет нашина. аммо ай хоҳару зани худаш бехабарай. бовар кунед. худаш мера дар идора аз соати 8 то 8 бегара мешина ё то 7 бегара. чӣ медона зани вай дар куҷо қатӣ кия ё хоҳари вай дар чӣ машғулай, ба чӣ кор машғулай, ва ё ҳам телефон дорам ва ё ҳам интернет машғул мешаванд. неки ку ҳар як одам бояд ки аввал худша нигоҳ куна. мегӯянд шутур каҷи худша намебинад. аввал шутур каҷи худша ки медиди хел намешид. каҷи худта аввал бин, зану фарзанди худта тарбия бите, хоҳару апаи худта тарбия бите, баъд ба дигар кас кор дорша. ба дигар касам ҳуқуқ надоранд. ҳарфи дил ба дигар касам ҳуқуқ надоранд кордор шаванд. вақте ба як бегона чӣ кор дорӣ ту? хешат нест, занат нест, ҳамсарат нест, хоҳарат нест, апат нест, ҷиянат нест, ту чӣ кор дорӣ? вай интернет мешина, вай чӣ кор мекуна? ба вай чӣ кор дорӣ ту? ту аввал ҳамун аҳл оилаи худта тарбияте. фикр намекунанд ки ин ғайриқонунӣ аст. як каса таҳқир мекунӣ ки ту и хелӣ, ту у хелӣ. ҳавай агар бигирад тура дар суд бития ҷавоб медиҳӣ дар ҳамун суд. оиди ҳамун таҳқири ҳавай, оиди ҳавая дашном доданат, оиди ки дар омад дар интернет вая шармандаву пас кардӣ. кодекси гражданӣ да ҳамаш ҳастай. ман чандин делоҳоро дар суд бурдум оиди анами таҳқир. ҳамин хел шармандашон кардан ҳам одамои таҳқир куна. ҷавобгарӣ дора ин ҳамаш. ҳарфи дил ҳар кас ай кору амали худаш мебинад. зиндагии хубу бадша ҳама чиза дар зиндагӣ омӯхтум. ҳарфи дил ман ҳамин қа мегум ки ҳамин худо меган ҳар каса инсофтия. фаҳмиде? инсофтия. агар инсоф натия ко ҳамун занака агар ҳамун ай пушт дарша маҳкам кунам бираван ко занаки бад боша ку медона чӣ кор куна. барои ҳавай ман бисёр мебинам нисбати хоҳару апоҳо дар ҳамин интернет бисёр гапҳои бемаънӣ мезананд. бовар кунед ин бояд аки зан мардум бояд интернет намедоштай, одноклассник, фейсбук намедоштай. ҳай зани савод дора дора ба чӣ кор дорем? вай бо хеш таборш суҳбат мекуна, бо ҳамкурсош, бо ҳамсабақош. агар мактаби олӣ хонда боша бо ҳам суҳбат мешавад. баъд чӣ? вай ай чӣ кам аст? ҳарфи дил навистааст ки ҳар кас ай кору амали худаш. бале масалан гирем ҳамин як маталай дар тоҷикои мо ки ба харе бор надорӣ чӣ кор дорӣ? ҳамин хел нест? чӣ кор дорӣ? шахсан ман ба як марди бегона чӣ кор дорам? вай чӣ кор мекуна? ба чӣ кор машғулай? дар интернет ай чӣ менависа намевиса? кор надорам. ман чӣ кор дорам ба вай? кор надорам. ҳар як инсон қадри худша аввал бидонад, бояд ҳуқуқи дигар каса поймол накуна. ҳеҷ вақт кордор нашаванд ба зиндагии як кас. касе чӣ хел мехоҳад вай кори ваяй. казантеҷе салом алейкум апаи ширинсоз нағзи. шукр хуб ҳастам. шумо хубе? тенҷе хушомаде. саломатиётон хуба? чӣ ҳол дорен? яке вақт мешава ман медаром. ай куҷо вақтай?
биби кишиди дига якҷо вақт дорӣ. Бисёр вақт ба набирон машғулам, мехоҳам набирон басавод шаванд, оянда ягон кадрои хуб шаванд. Бисёри вақт ман қатъи набирон ман сарф мекунам. ҳарфи дил, бале рост. Рост мегӯм, ман дар бисёр процессҳои судӣ, мурофиаи судӣ иштирок кардам. оиди нафарое ки дар Тоҷикистон ҳатто иштирок кардам, нафарое ки дар назди умма пас задан, ҳамин нафарера таҳқир кардан, дашном кардан, тӯҳмат кардан. ман шахсан дар суд чун иштирок кардам. аммо баъзеҳо аз ин бехабаранд, фақат нисбати якдигар гапгӯию сиёҳкунӣ. казантеҷе биби шави муборак шавад апаҷон. ҳами худо ҳамара биби кунав, ман бибиам, ҷони ширин, ман бибиам, набираҳо дорум, набираҳои ширин дорум. дута набирам иншоаллоҳ соли дига мактаб меравам. бояд ман ҳамин набираҳома ку чӣ қадар савод омӯзонам. фақат ваёра ман нигоҳ мекунам тарзи навиштан, хондан. дар русия ки зиндагонӣ доранд, ман намехоҳам забони тоҷикиро фаромӯш кунам. ва ё бояд ки ҳам тоҷикиро хуб донанд, ҳам русиро хуб донанд. барои ҳавай бовар кунед, дар ҳамин интернетам ман мешинам, бекор намешинам. бисёр вақт шабҳо ягон кори зарур, қонуни зарур лозим бошад барои ман аксари вақт баъди 11 шабам шиштагиам дар ҳамин интернет. ҳарфи дил, модари ман ҳам биби шидиян, не ки ман зиқ мешам. ҳарфи дил, барои чӣ зиқ мешай? худо ҳар каса бибиам намекунад. як хурсандии хушбахтияи биби шудан. орзу доштем биби шавем, хай хоҳем нахоҳем, ин қонуни табиатай. умр мерава, ҳарфи дил, умр мерава, ҳаёт мерава. як вақто мо ҳам духтаракое будем, дар мактаби миёна мехондем, солҳоро дар ёд меорем. бовар кунед, ба ҳар ҳол одам зиқ мешавад. давраи мактабхонӣ, давраҳои мо мехондем, ҳамин хеле ҳурмату эҳтиром нисбати муаллимон, нисбати талабаҳо буд. айни ҳол мебинем дар интернет чӣ хел талабаҳо баъзеаш хиста муаллимро заданӣ мешаванд, ҳатто муаллимҳоро таҳқир мекунанд. мана дахуҷанд диде як навора партофтанд, ман дидам талаба ба сари муаллима зурӣ дора, мехоҳад муаллима лату кӯб кунад. ин бовар кунед, ин як фоҷиа ҳисоб мехӯрада. вақте ки шогирд устода мезанад, ҳеҷ номумкин аст. устод ба ҳар ҳол устодае, ба ҳар ҳол. ягон калонсол устод намегӯяд ки мисол ба роҳи бад рав. ҳамаш тарбия метиҳанд, ҳамаш таълим метиҳанд, ҳамаш мехоҳанд ки ҳамун шогирдаш инсони хуб шавад. ҳарфи дил, очаҷон ма бисёр дӯст медорам, бисёр меҳрубонанд. ҳозир почашон шикастагиянд, бачи газ роҳ мегаранд. худо, худо шифот я очаҷони шумояе. ин дар Тоҷикистонай очатон ё дар Россия, дар куҷои дар Тоҷикистонай. худованд шифошт я. ҳеҷ модари рӯи дунёро, ҳеҷ зани рӯи дунёро дарду ғам натия. ба ҳар ҳол медонам ки фарзанд ҳама вақт фикри модара мекуна, модар ҳама вақт фикри фарзанда мекуна. ҳарфи дил, баъзеҳора хонаводашон бетарбияанд. бале, рост мегӯед. ҳамин тарбия ай кӯдакӣ сар мешавад. ҳамин кӯдак 1 солаши тарбияи хуб додан дар кор. вақте тарбия надодем, баъд оянда худмон азоб мекашем. тарбия ай 1 солагӣ кӯдак сар мешавад. казантеҷе, бале апа, ин одаме ки устодаша мезана бидон ки дар хона ҳам бетарбияй. албатта вақте вай устод мисол ту тарбия додаистай, ту бояд гӯш кунӣ, лабай хуб гӯӣ. вақте ки мехези устода заданӣ мешай, я инҷа маълумай мумкин ба сари падар модаршам вай мехезад. бовар кунед, ин хеле короя мо мебинем. солҳои мо мехондем, ай куҷои хеле буд. ҳамин хеле ай муаллимо метарсидем, муаллиморо дар кӯча медидем, ба як кӯчаи дига мегирифтем. ҳозир байни устод шогирд тамоман эҳтиром, муҳаббат намонда. тамоман тарбия додан ай оила сар мешавад, ва ай боғча сар мешавад, ва ай мактаби миёна сар мешавад. дар мактаби миёна бояд ҳамин соатҳои тарбиявӣ зиёд шавад, то ки ҳамин наврасон тарбияи хуб гиранд. мана бинед дар Русия соатҳои тарбиявӣ доранд.
ҳамин хел дарсҳои тарбиявӣ медиҳанд. Дар оила бояд чӣ хел рафтор кард, нисбати падар модар бояд чӣ хел бошӣ. Ҳама инҳо ҳаст. Солҳои шӯравӣ СССР дар Тоҷикистон ҳамин хел буд. ҳозир намедонам ҳаст нест, бовар кунед. ҳарфи дил. Як фарзанд дорум, ба худо ганда таҳқиқ мекунам ки кӯдака гапи гандаву феъли гандаро ёд натиҳем. Агар ҳарфи дил дар пеши кӯдак чӣ гапе задӣ, вай меомӯзад. Дар пеши кӯдак фақат ҳамин хел сухан кардан дар кор, ки вай кӯдак аз шумо омӯза. Гапи хуб, рафтори хуба кӯдак ай падару модар меомӯза, ай апаву хоҳар, ай акаву додар меомӯза. Барои ҳамин ҳатман бояд ки тарбияи оила сар шавад. Хай тарбияи хуб дошта бошанд, ояндаи ҳар як падар модар фарзанди хубай, тарбияи хубай. Тарбия надоштагиш ин як чӣ хел меган, фарзанди бад доғи дил аст, фарзанди нек боғи дил аст. яъне ки фарзанди нек бошад, тарбияи хуб дошта бошад, рафтори хуб дошта бошад, духтарай писарай вай боғи дил мешавад. Ай вай ҳаловат мебарӣ, зиндагии хубе мебинӣ. А вақте ки вай фарзанд ба корои ношоиста машғулай, хо духтарай, хо бачаай, ин як доғи дил мешавад. Ин як падару модар ғайри сӯхтан, ғам хӯрдан дига чӣ охӣ? Барои ҳавай тарбия додани насли наврас ай ҳама муҳимай. бибинем баъзеша дар ҳамин интернет ба худо ҳамин кадомеш ки мисол мега ки подписатсия обуна шавед, ман ба худо бисёрша намешносам, ҳамин дастгирӣ мекунам, обуна мешам, подписатсия мекунам, мегум ҳамватанай. Хай баъзе вақт мебинам ки эфир дорам, ба эфирашона гӯш мекунам, ҳе нисбати якдигар як гапҳои қабеҳ, як гапҳои бемаъне ҳайрон мешам, бовар кунед. ҳарфи дил. нав 8 моҳ ҳам мешавад. Барои ҳамин бисёр таҳқиқ мекунам. шонаки шукри худо, оиламона оилаи хубай, фикр мекунам ба падару модари меҳрубонам. Албатта агар ки меган Исмоилҷон теҷе, салом алейкум. Салом алейкум, хуш омадӣ Исмоил, биё. ҳамин меган ки ҷав кушти ҷав мегирӣ, гандум кушти гандум мегирӣ. ҳамаш вобастаи оила ҳай. Бовар кунед, вақтои мо хурд будем дар оила, бовар кунед моро вазифадор мекарданд. ҳар як кас вазифаи хонагӣ худша кор мекард. ба вақташ вазифаи хонагӣ мекардем, ба вақташ кори хона мекардем. нисбати калонсоло умуман гапи зиёд намезадем. ҳозир бинед казантеҷи оли фарзандора фарзандошон як гуноҳ кунанд, давида ба сари муаллимша меравад. Намега ки фарзандаш 5 соат дар мактаб бошад, вақти дигар дар куҷо мегардад. рост мегӯед. аксарияти оилаҳо вақте ки агар муаллим як шапотӣ занад, тамом, муаллим зад, дигар даст остина боло мекунанд, мераванд ба сари муаллима ҷангкунӣ. як бор ҳам муаллима рафта пурсидан дар кор, фарзанди ман чӣ хелай, дар дарс чӣ хел мешина, ахлоқаш чӣ хелай. намераванд. бовар куне падар модар зиёдаш намераванд. ай роҳбари синф пурсанд, ҳатто занг намезананд, пурсанд ки фарзанди мо чӣ хел аст. ана баъд ба як кори бад ки рафт, баъд меган да мактаб буд, ай мактаб ҳамон хел рафтай. яъне ки айб дора ки муаллим устод. На, бояд ки ҳама тарафа назорат бурдан дар кор. ҳарфи дил. дар мактаб саводи хуб доштум, афсӯс ба сабаби тангдастӣ натонистам донишгоҳ хонам. неки шукр хизмати ватан кардам. саломат боше. кошки ҳамин нафарое ки саводи хуб доранд дар мактабҳои миёна, мақсад ба саводи худ хатм мекунанд, дар аттестатҳошон баҳои бисёр 5 доранд, 4 доранд. кош ҳамино дар мактабҳои олӣ дохил мешиданд. бисёр кадрҳои хуб мешиданд. бовар кунед, зиёдшон мебинем, мефаҳмам саводи хуб надоранд, аммо мактаби олиро бо хатм мекунанд, ҳатто дар ҳамон коргоҳе кор мекунанд, аммо ай уҳдаи кор намебироянд. бовар кунед, ҳама не, албатта баъзе. ба ҳар ҳол савод доштан хубай. ҳарфи дил. ин савод барои худат дорӣ, оянда фарзандота тарбия метиҳӣ, фарзандота дарс метиҳӣ, ҳамин қашан фоида мемона. як ҳуқуқи худта ақаллан намедонӣ. мисол ҳамин ҳуқуқи худта медонӣ. вақте одам ба савода ҳуқуқша медона. вақте ҳуқуқта бидонӣ, дар кадом давлате бошӣ,
тра ҳеҷ ка ҳуқуқта поймол намекуна. ман бисёр шаҳрҳои ҳамин Россия мегардум, мебинам нафарое ки ҳуқуқи худшона медонанд ку бовар кунед бисёр коршон пеш меравад. нафарое ки намедонанд анавайора ҳуқуқшона поймол мекунанд, писанчо намекунанд, идора ба идора мегарданд, сарсону саргардон зиёд мебинам. хел ҳарфи дил. ма дар мактаб мехонам. устод гуфт мактаб ба хатм куна хизмат меравад. танҳо мо гуфтем будем ки ман хизмат мерам. хизмат карда боши, хизмати ватан хуб карди, ҳичи гап не. мард бояд хизмат куна. казантеҷи очаи Исмоилҷон сози нағзи савол доде. ҳар як инсон барои худаш мекуна. бародаро, хоҳаро, апои азиз, ҳамин инсони басавод ҳеҷ вақт хор намешавад. савод дошт дар ҳамун оилаи худаш ба фарзанди худаш мераса, ай фарзандш ба набераш мераса, ҳамин хел авлоду аҷдод қатӣ мерава. одами басавод ба ҳар ҳол дар зиндагӣ дигарай, оилаш дигарай, фарзандош дигар тарбия доранд. вақте одам бесаводай ба ҳар роҳи бад мерава, гуфтаи ҳар каса гӯш мекуна. ина шумо бине ки дар ҳамин Амурский област диде дар канали ман ҳамин ҷанги мигрантҳо бунт бардоштан дар Амурский област, ҳамин канали ман да диде чӣ хел як бесаводӣ да, ҳамин ҳамаш бесаводиай. вақте маош та надодан, ойлик та надодан, баъд чӣ мошинора чапа мекунӣ, трезора мешканӣ? ҳамин бесаводӣ нест? бесаводиай ҳамин. исмоилҷон, апаҷон, як савол дорам. ҳамин депортатсия боши нарави Тоҷикистон визат ҳуй мешавад? исмоил теҷе, ман дар баромадом зиёд гуфтам ки 29 май тамоми экспертҳои Русия МВД муроҷиат карданд ки нафарое ки яъне ҳуҷҷатошон ғайриқонунӣ буду бошон дар ҳамин Россия ғайриқонунӣ амнистия шавад, яъне аф шаванд. аф яъне маънош ки бахшида шаванд. ҳама интизоранд ки ҳамин аф мешавад. яке худои аф шава, ҳамин депортатсияҳо, ҳамин хориҷшудагиҳо ҳамаш дар аф меғалтанд. ай сари нав сарҳад нарафта мигратсиони карта мегиранд, мисол ки ҳуҷҷат мекунанд, зиндагӣ мекунанд, кор мекунанд. не ки ҳозирам аксарияти одамо аз ман пурсидан ҳуҷҷатошон як 2-3 соли муҳлатшон гузаштагӣ. ман бисёрша тавсия додам ки як бор ҳамун МФЦ ҷои зист равед. аксариятшон мегӯянд мо МФЦ рафтем, мигратсиони карта гирифтем, баъд дар асоси аввал бо регистратсия кардем, баъзеш патент карданд, баъзеш квота гирифтанд, РП-да спориданд. намедонам ҳар шаҳр, ҳар област ҳар хел будай. хай ҳамин укази президент биромад ку ай 15 март то 15 июн, баъд бо ай июн то 15 сентябр, яъне ки шаҳрвандҳои хориҷиро бисёр мисол имкониятҳо дод. ин имкониятҳоро истифода бурданд дар кор. агар депортатсия бошед ё ки хориҷ шуда бошед, қарори суд бошад, ман аф шава, ҳамон бекор мешавад. фақат ҷиноятҳои вазнин бекор намешавад. ҷиноятҳои ниҳоят вазнин депортатсия карда бошанд, агар дар ҳамин Русия ҳам бошанд ва ё не, ва ё ҳамон депортатсияшон ҳамхел мемонад. барои ҳамин ба тариқи агар административни штраф карда бошанд, яъне ки сабук аст, ин вақте аф шава бекор мешава ҳамаш. казантеҷе, апаҷон бо меган касе Тоҷикистон брава 1 сол баргашта омада наметона, ҳамин рост? бовар кунед гапҳо ҳар хел аст. не ки вақти аф мешава ку Тоҷикистон мерен, баъди ҳамун 3 моҳа гашта омадантон бо аф ки шуда бошад, бо ай сари нав ҳуҷҷат мекунед, зиндагӣ мекунед. ҳама интизори ҳамун амнистия. исмоилҷон, агар дар ҳамин ҷа фарзанд ба дунё орад, алвақат гира метона визаша ҳуй кунад? агар масалан гирем зана дар назар доред, исмоилҷон теҷе, зан дар назар доред. зане агар дар ҳамин ҷа фарзанд ба дунё биёрад, агар шавҳарш гражданин бошад, вай метонад ки ҳамин ҷа ҳуҷҷат кунад дар асоси ҳамон ки шавҳарш гражданин аст ё занаш гражданин аст. кӯдак таваллуд мекунад, яъне ки совместни жизнь зану шавҳар бояд як ҷо бошанд, як ҷо зиндагӣ кунанд. ман ҳамин қонуне ки нав 24 июл ба қувваи қонунӣ медоре, ҳамин истифода баред. нафарое ки агар РВП доред, зан ё шавҳаре ки шумо гражданин Россия бошад, шумо вид на жительство наспорида
сразу гражданство меспоред. Я фаромӯш насӯзед. Сустем нависте. Ассалом апаҷон. ҳами ба нигоҳи шумо Тоҷикистон ба Евразиз медаромада бошад? ба нигоҳи ман ҳамин баҳс байни давлатҳо, таклифҳо, пешниҳодҳо ниҳоят зиёд аст. шахсан ман агар фикр мекунам, ин фикри шахсии ман аст, ман ба фикри дигарон кор надорам. Ман фикри шахсии худам ҳамчун зан ҳуқуқшинос, агар Тоҷикистон дарояд хуб аст. ин ба фоидаи шаҳрвандошай. даромаданаш ягон зарар надорад. ин як дастгирии шаҳрвандо мешавад. исмоил теҷе: як хешмонаи 5 сола визаш маҳкамай 5000 штраф карда буданд. штрафша споридай нарафтай. ҳуй мешавад визшон апаҷон. 5 сол гузашт ё не исмоил теҷе? ҳами 5 сола визаш маҳкамай чанд сол гузашт? ҳами аз байн чанд сол гузашт? агар ҳами амнистия шава, ҳами амнистия да аф да иам меғалта. ҳамин қарораш бекор мешава. метонай сари нав ҳамиҷа ҳуҷҷат куна. граница нарафта, сарҳад нарафта, ҳамиҷа ҳуҷҷат куна. нав 2 сол шуду, 3 соли дигаш мондай. баъд бо як вай нав бромад ку 9 июл ман баромад кардам. ана ҳамина диде, ҳами видеоролика диден? ана ҳами видеоролика агар тамошо кунен, ҳами 9 июл фаҳмиден? дар ҳами лоиҳаи қонуна кашидан ки яъне ки гуфтан зиёд шаҳрвандони хориҷӣ дар ҳами русия ҳуҷҷат надоранд, тӯли солҳо беҳуҷҷатанд, бисёрш депортай, хориҷай, ана пандемия коронавирус да нарафтан ҳамиҷадан, яъне пуррай Россия меганда. ҳамина пешниҳод кардан дар госдума ки коре кунанд ки ба ҳамин одамо, ба ҳамин шаҳрвандони хориҷӣ удастворение тиянд. удастворение тиянд, дар асоси ҳамун дастворени кор ва фаъолият зиндагӣ кунад. вақте вай дастворения гирифтан, барои вай патент, разрешение на работа лозим нест. ана ҳами видеои ман агар гӯш карда бошед, дар ҳами бисёр ҳамаша гуфтагиам. ана ҳами видео диде 9 июл 2020 сол. ҳамина ҳатман гӯш кунед, пурратар бо мефаҳмед. аммо то 15 сентябр ҳозир ҳеҷ каса ҳуқуқ надоранд гап зананд. хо вай депортай, хо вай чи хориҷ шуда, ҳеҷ каса ҳуқуқ надоранд гап зананд. агар аф ки шава, қонуни аф, ҳамун пешниҳод шудаи дар госдума, агар ҳавай подписат кунад, указ президент мебирояд, сразу эълон мекунанд. дар новости ахборо гӯш кунед, ҳар рӯз ҳамин новости ахбор время мешавад ки ҳамина ҳатман гӯш кунед. ҳами Россия боше чи укази ай президент мебирояд, аввал дар ҳамун ахбор новости мегӯян. ҳамун ки агар аф эълон кардан, аф имзо расид, ба тарафи президент имзо да ки расид, ҳатман фаромӯш насӯзед ки ба қувваи қонунӣ медирояд. ба қувваи қонунӣ медирояд, дига ҳама аф мешавад, бахшида мешаванд. баъд сари нав ҳуҷҷат мекунанд. кадомеш хоҳа патент мекунад, кадомеш хоҳа РВП мегира. анам хеле ҳуҷҷатгузорӣ карда ба зиндагӣ мекунанд. ҳама ҳамун интизори афай. ина ҳама пешниҳод кардиянд, ҳозир ҳама ҳамун интизори ҳамин афай. казан теҷе: апаҷон, шавҳари ман 2 штраф дорад. ҳардуш ба хотири он ки дар хонае ки зиндагӣ намекард, дар он қапидан штраф карданд. сеюмбораш бе асос штраф карданд. 3 сола депорт карданд. не ки нарафт, 1 сол гузашт. ана ҳаминам казан теҷе, ҳаминам агар аф шава, ҳаминам меғалтада аф. амнистия мешавад. яъне ин ягон ҷинояти вазнӣ накардай, фақат административни вай кардай, правонарушение кардай. яъне ки ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ мегӯянд я ба тоҷикӣ. ҳами аф шава, ҳатман бахшида мешавад. ҳами аф амнистия шавад, ҳами хел ваю бахшида мешаванд. административни правонарушение да, ҳамин хеле штраф кардиянд ки дар ҷои зист набуду, дар дигар ҷо буду, бо ҳамин сабаб масалан протоколш карданд. расул салом алейкум. салом, хушомадед, биёед. марҳамат.
деки ҳама ҳамин интизори авфай. Баъд ҳамин закон проекте ки 9 июл ман видеоша партуфтагиём, ҳатман гӯш кунед. ана ҳами амози таҳти баррасияй ҳамин закон проект, яъне лоиҳаи қонуна кашидан дар госдума. агар ҳамин лоиҳаҳо тезтар имзо монанд ба қувваи қонунӣ дироянд бисёр хуб мешавад. казантеҷи аф шудани вая ай куҷо фаҳмида метунем. вақте қонуни аф биромад эълон мекунанд, дар ахборо эълон мекунанд, дар газето мебирояд. газеторо ҳатман бихарин. дар ҳавай менависанд кадом штрафҳо, кадом намуди масалан ҳамин шаҳрвандони хориҷие ки аф мешаванд, ҳамаш мешавад. бо ман баромад мекунам, зинда бошум, соғ саломат бошум, бо дар ҳамин каналам баромад мекунам. аф ки шава ҳатман ман баромад мекунам. исмоил апаҷон, сроки паспорти тоҷикистон тамом шидай. дар ки ҷо муроҷиат кунем ки паспорти тоҷикистон гирем? заграншам тамом шидай. шумо дар Россия дар куҷо шед? дар Москва боше, марҳамат, муроҷиат кунед консулствои тоҷикистон дар Москва, дар шаҳри Москва. ҳамо консулства муроҷиат кунед, масъалаи паспорти хориҷӣ шумо да метиҳанд. ҳатман муроҷиат кардан дар кор. дар ин вақти пандемия ҳозир ҳеҷ кас сарҳадо маҳкама ҳама ҳар ҷо намерава. ҳамо консулгарӣ муроҷиат мекунед дар бораи паспорт, вале ҳуқуқ надоранд натиҳанд. ҳатман паспорт шиноснома ба шумо метиҳанд. расул апа, ман як савол дошам. марҳамат, саволоро гуфт навистан гиред, напурсед. ҳамин кадоме дар эфир мана дидед? ҳамин саволотро навистан гиред. ман ҳамин успед мекунам, ҷавоб додан мегирам, кӯшиш мекунам ки тезтар ҷавоботона тиём. исмоилҷон, Санкт-Петербург консулгарии Тоҷикистон ҳастай филиалаш. муроҷиат кун барои паспорти хориҷӣ гирифтан. ҳатман бояд тиям ба шумо. муроҷиат кунед. айни ҳол муроҷиат кунед, гирем паспорт метиям. посолства муроҷиат кардем, 1 моҳ давом надод. исмоил теҷе, ҳуқуқ надоранд ки консулствои Тоҷикистон паспорти хориҷӣ ба шаҳрвандош натиҳад. мефаҳмед? ин қонунай. консулства барои чиай дар Тоҷикистон? сафорат барои чиай? барое ки шаҳрвандоша дастгирӣ кунад. шаҳрвандош ки ҳамин паспорт надошта бошанд ё гум кунанд, бояд вай дастгирӣ кунад. паспортия, шиносноматия. ҳатман ҳам консулгарӣ муроҷиат кунед. дар ҳама ҷо филиалҳои консулгарии Тоҷикистон ҳаст. дар ҳамин шаҳрҳои калони Россия муроҷиат кунед. бояд ба шумо паспорти ҳамон хориҷӣ тиянд, ҳатман тиянд. баъду паспорти миллии тоҷикиро мере ай Тоҷикистон мегиред, агар ки гум карда бошен. лекин хориҷиша инҷа мегиред, ҳатман мегиред. бе паспорт мушкил ай гаштан, ҳатман гиред. расул, шумо нависте ки ман 3 моҳа омадам инҷо, бояд 23 март теҷике мерафтам. маҳкам шуд мондам. агар раҳоӣ шавад ман равам, мана депорт не. расул депорт намешавед. ҳамин пандемия ҳисоб мешавад. ягон кас депорт намешавад. вақте ки меҳмонӣ омадеду баъд ҳамин карантин сар шуду, сарҳадо маҳкам шуданд, ягон чӣ намешед умуман. исмоил, мода паспорти баъзе вақт паёмакҳо тез мераванд. апаи ширин, ғайри оне ки мардҳо зан мегиранд, боз ягон роҳҳои осон ҳаст ки гражданство гиранд. ҳозир мефаҳмонам. бояд ташнаса бесплатная консультация, ну-ка срочно ставим лайк. жалко что ли. хай ҳам хеле айда ҳамин тоҷики мо фақат агар яки якдигарша дастгирӣ куна айбай. як шӯхиам кардем. гӯш кунед казантеҷи, вақте ки зан ё мард агар яке аз онҳо шаҳрванди Россия бошад, метавонанд шаҳрванд шаванд. агар ҳарди онҳо шаҳрванди Русия набошанд, забони Русия яке аз онҳо нағз донад, метавонад ҳуҷҷатоша пешниҳод кунад. манама эълон кардам ку эълон кардам 3 июл эълон кардам, пеш аз 3 июл даже вай кардагиам, видеоролик кардагиам ки квота дар Москва, дар Сахарова квота доданд, барои РВП гирифтанд то 8 июла. бисёр инсонҳо квота гирифтанд.
ҳамун эълоне ки ман кардам, одамо хондан, рафтан аз пай квотагирӣ, ариза додан, квота гирифтан, анаки РВП да месупоран. РВП ки гирифтан, шумо фикр кунед ки ваё ба монанди шаҳрванди ҳамин Русия кор ва фаъолият мекунанд, патент намесупоранд. Баъди РВП мисол баъд вид на жительство месупоранд ё гражданство месупоранд, хеле мераванд. баъд ҳамин видеои ман аз зиёд ба фоидаи ҳамин ҳамватанон ман баромад мекунам. Аксариятшон гӯш намекунанд ва фақат занг мезананд. Апаи хел, апау хел. дар як бекоришон ҳаминоя гӯш кунанд, бисёр чизои фоиданок гуфтагиянд. Исмоил теҷе паспорт ти Тоҷикистон срокаш тамом шид мегӯем. Паспорти Тоҷикистон гирем. Вақте срок тамом шуда бошад, продлит карда метонанд. Продлит гум кардагӣ бошад, нав метонанд дода. Исмоил теҷе фақат консулгарӣ намекунад. Консулгари Тоҷикистон. Басир 91. Салом дӯстон, апай ширин созен, хубен. Бо лайк омаден. Хуш омаде, хуш омаде. Басир 91. Марҳамат. бо як борига такрор мекунам, касе ки дар Россия паспорт гум мекунад, ҳатман консулгари Тоҷикистон муроҷиат кунед. Паспорти хориҷӣ ба шумо метиҳанд. Агар гум накарда боше, срокш гузашта боша, продлит мекунанд. фаҳмидаи суден? Продлит мекунанд ҳам паспорта. муҳлат бо метиҳанд. ҳамин хел қоидаҳо аст. муҳлат метиҳанд. ҳам паспорт дар дастай мерай, муҳлат метиҳанд. ҳатман ки консулгарӣ муроҷиат кунед. агар ягон тағйироти дига надароварда бошанд, чандин инсон ҳам хеле муроҷиат карданд, ман равоншон кардам, дар ҳамун паспортошон бо печат задан, ба онҳо муҳлат доданд. навистанд муҳлати 1 сола, 2 сола, 3 сола, бо муҳлатшон доданд. баъд муҳлат ки гирифтан, ба кае вақт шуд ватан рафтан, бо аз ватан мегиранд. бисёраш ай ҳамиҷа мегиранд. мисол намехоҳад рафтан, кор дорад, ҳамиҷа кори хуб дорад, ҳамиҷа паспорт мегиранд, ки яъне ки бо саргардон нашаванд Тоҷикистон рафтан омадан. дар тамоми давлати ҳамин Русия консулгари Тоҷикистон аст. медонед, раиси ҳамун тоҷикон ҳастанд, нуқтаҳо доранд, ҷои кор доранд. дар кадом вилояте ки боше муроҷиат кунед. наёфте ваёра ҳамин интернет агар дароен консулгари Тоҷикистон нависе, ҳамун номи шаҳртона нависе, номи вилояттона, ҳама адрес роғаш меброя, телефонош қатӣ меброя. худтон занг мезане, худтон ҳамаро мефаҳмен ки да кадом адресаи ҳамун консулгарӣ мере. дар Москва боша ҳамун метро барикадная, дар Питерам ҳаст, ҳамун суроғаша интернет ёве, рост худтон раве. ё бояд продлит кунанд паспорти шуморо, давом тиҳанд, муҳлат тиҳанд, ё ки нав метиҳанд. тон зиёд инсонҳо паспорт гум мекунанд. барои ҳавай ози бепаспорт гаштанам мушкилай. ба ҳар ҳол то 15 сентябр ҳуҷҷатам надошта бошен, ақаллан ҳамин паспорт бояд бошад. исмоил теҷе мери қатид соз гап намезананд. кадомиш соз гап намезананд. ҳамун куҷое рафтӣ, куҷое рафтӣ, ҳам ном насаби ҳамун одама бинавис, бигӣ, ном насабша бигир. кадомиш гап намезананд, кадомиш гӯш намекунанд. ҳам ном насабша бифаҳм ақаллан. ман шахсан ба вай ба худам муроҷиат мекунам. чӣ ба гап намезананд? ай ғариби мусофири барои чӣ кор мекунанд? ваё маош мегиранд ай давлат. ваё гап назананд, ки гап зана ба шаҳрвандои тоҷик? казан теҷе апаҷон дар квота споридан зан дар кор нест. ҳа квота мисол вақте ва квота бигира, аввал ҳамун шавҳар агар квота да аризатия, баъд адабрич кунанд, баъд РВП да спора. дар РВП ҳаяти оилаша менависа, ҳуқуқ дорад. чӣ ба мард ё зан ҳаяти оилаша менависа, фарзандоша менависа. вақте анкета РВП мана бина ина анами видеора худ дидӣ, навигарӣ ба РВП, ҳамин ай видеора бини, ҳамаш ҳастай. дар анкета ҳамаша менависа аҳли оилаша, зану фарзанду шавҳару кӯдакошу солои таваллудшону.
дар куҷо таваллуд шидан. ҳамаш ҳаст. ҳамин квотаро дар бисёр шаҳрҳо вилоятҳо дода истодиянд. як муроҷиат кунӣ, я роҳ шаёве, як бинек одамо чӣ хел мегиранд. Квота гирен охе. Квота ки гирифте РВП мегирен. осонтар мешавад ку. РВП дошта боше пули патен намеспорен. исмоил теҷе мешавад апаҷон номерҳоятро ти номери ман марҳамат навис гир. номери ман фақат илтимос занг назанед, сообщение нависед. ман умуман зангҳоро қабул намекунам. бисёр илтимос мекунам дар ами одноклассник фейсбукам ки занг назанед, сообщение нависед. ман ҳатман ҷавоб метим ба саволи шумо. баъзе ҳами тоҷикои худмон ҳами қазанг мезананд. дигар ман одати таҳқирам надорам. ба удалитшон мекунам ё заблокироватшон мекунам. ба ин хел одамои бемаънӣ гап ман ҳайф намекунам. казантеҷе не охир мардҳо мегӯянд то зани гражданӣ нагирӣ, гражданӣ наметавона шида. Не ҳамин мардҳо номақла калонша кардиянд. агар марде кӯшиш кунад бе ҳамон закс кардан ба шаҳрванди Россия ҳам метавона гражданӣ шида. фаҳмидин? вақте мард зани тоҷик надора, фарзанд надора, мехоҳад ки граждании Русияро ба занӣ бигира, на барои ҳуҷҷат ҳамин хел бигира зани шавҳарӣ, вай метавона. вақте ки зан дорам, фарзанд дорам, барои чӣ бо акун барои як ҳуҷҷат шида ба шаҳрванди Россия закс мекунанд. дар кор нест. хел ҳаёти худшона фикр кунанд. рафта вай зани шаҳрванди Русия дига заксша бекор накунад, ба чӣ кор мекунад? ба вай шавҳари қонунӣ ваяй, ба уҳдадоре ки ҳамаи гапҳо гуфтаҳои вай зана гӯш кунад. ҳеҷ вақт ба ин кор даст назананд. роҳи зиёд дорад барои гражданӣ шудан. шарт нест закс кунанд. номери мана нависе 8 965 115 16 08. имо дорам, ватсап, вайбер, телеграм, инстаграм, одноклассник дорам, фейсбук дорам. марҳамат, фақат савол нависен, ман да занг назанен. ман имконияти ба зангҳои телефон ҷавоб дода надорам. исмоил теҷе нависи номери мана 8 965 115 16 08. марҳамат, ман телефон ма ҳеҷ вақт ай ҳамшаҳрҳо пинҳон намекунам. дигар миллатҳо ҳатто телефони мана медонанд. зиёд миллатҳои дигар ба ман менависанд паёмак ё галасавой равон мекунам. ман ҳамаи ҳавоиро ҷамъ мекунам, як баромад мекунам, мефаҳмонам. дидед ки вақтҳои охир ман ба забони узбекӣ ҳам баромад мекунам, чунки зиёд ҳамин ҳамзабонои ҳамин узбекои мисол мо илтимос мекунанд ки ба забони узбекӣ ҳам фаҳмон, ман мефаҳмонам. хай чӣ гап не, ёд гиранд, истифода баранд, савобай. ҳолиам нанависти исмоил теҷе 8 965 нависти 115 16 08. казантеҷе апаҷон мемурум дар туоли ватсап қатӣ гап мекунем. дамардакам бишнава ки безорам карда. мардак тагӯ ки ҳамин дар бораи закс ман як баромад кардам. фаҳмидаи суде? ҳамун баромади мана видеои мана нишон шуде гӯш куна. чанқаи ҳамватанои мо дар иҷа закс кардан, дар балоҳои азим мондан зиёдшон. бисёрш ба ман муроҷиат мекунад, апа чӣ кор кунем, апа коромон дастутай, апа вазъияти ман ҳамихелиай. бовар мекунед баъзеш роҳи грез кофта истодай. ман инай ба шумо мефаҳмонам. ин ягон ҷои вайш нест. баъд ман ҳатто як видеоролик кардагиам. бигирям видеоролик закс навистагия навая бинед. вақте ки саволот зиёд шуд дар бораи закс, мардакои тоҷикои мо, ҷавонои тоҷикои мо зиёд савол додан, барои ҳаваи манам видеоролика кардам. чандинош барои ҳамин хотири документ карда закс кардан. як ташин ҳамин як таш закс мекуна, вай барои ҳуҷҷат закс мекуна, вай зани рус бо ба дигар марди рус хай зану шавҳарӣ зиндагӣ мекунан бе закс. таваллуд мекуна ҳамин марди рус.
таваллуд мекунам, марди рус 1 сол 2 сол места, зани руса партуфта меравад дигар шаҳр. ана ки зани рус мардаки тоҷика мега ки ман ба ту ЗАГС дорум, ЗАГСи қонунӣ дорум. анами фарзанда ту уҳдадор мешавад ки алимент метӣ, мехронӣ, мепӯшониш. через суд анами корушон кадан. ҳамин маслиҳатҳои ман пурсидам. вақте ки яки ЗАГСи қонунӣ дорӣ, падараш ҳисоб мешавӣ барои фарзанд. то охирша нигоҳш мекунӣ дигар. бугӯ исбот кунам дар суд, анам денкара чӣ хел ба нархи қимат денка мекунӣ? зуруд мераса? Не. барои мардакои тоҷик ҳуштона дар сартон гирем. казантеҷе худаш барои ҳамоқат 2 бор дар ҳамин ҳол ғалтидааст, не ки бо дар фиреби касе ҳаст. фақат ба мардҳои тоҷик, ба ҷавонои тоҷик гуфтаниём, нафаре ки агар дар ҳақиқат бо шаҳрванди русия меҳру муҳаббат доред, зиндагӣ мехоҳед, зиндагӣ дар ҳақиқат зану шавҳарӣ мехоҳед ки дар шумо фарзандои солим ба дунё биёяд, марҳамат, ҳеҷ кас зид нест, ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад ки шуморо гӯя ки зан нагирен. ҳуқуқ доред шумо. аммо фаромӯш насозе ки вақте ки кадомет зан дорӣ, фарзанд дорӣ, барои ҳуҷҷат шида зану фарзанда партою барои ҳуҷҷат шида ЗАГС кунӣ, баъд дар балои азимонӣ аяташ монда шавӣ, аяташ ронда шавӣ, ба он вақт дига ҳеҷ фоидат намекунад. инамиз ба забони тоҷикӣ, лаҳни тоҷикӣ сода мефаҳмонам то. казантеҷе еке ман қатъи мардакум 23 сол зиндагӣ мекунем, не ки ЗАГС надорем. шумо казантеҷе 23 солши зиндагӣ доре, ЗАГС надоре, фарзанд доре, аз зиндагӣ якҷоя. аз зиндагӣ якҷоя фарзанд дошта боше, хай то илоҷай хубае ки ҳозия мисол ЗАГС куне, ҳеҷ гап надора. қатъи шаварат бире ариза тиен ЗАГС кунен. дар ҳамин россиям агар ариза тие ҳартон ЗАГС мешен. 4 фарзанд дорен. барои ҳеҷ кас ояндаша намедонад казантеҷе чӣ мешава. ояндара фикр кардан дар курда, барои ҳавай мегум. ки медона оянда мисол вай ЗАГС кунад ки оянда ҳаёти шумо вайрон шава. ина ки гарантия дода метавонад ҳеҷ кас. фикри 4 фарзандам кардан дар курда, хо калонам бошам, хо майдам, ягон фарзанд намехоҳад падару модар ҷидо шава ё байни падару модараш нофаҳмӣ шава. ҳақиқат навиштааст ки апаҷоном худованд соз бошӣ, рекламат кардам, тамошо кардӣ. намедонам додари азиз, реклама кардӣ накардӣ. гӯш ки додари азиз, садқаи ту мешавам, ман додарам, ҳамиқа фаромӯш накӣ ки ман ҳамаи ҳамватанома эҳтиром мекунам, ҳурмат мекунам. барои ман ҳамаш якан. ман дига миллатҳоям ҳурмат мекунам. касе ки инсон аст, ҳурматш мекунам. касе ки одамгарӣ дорад, ҳурматш мекунам. одамое ки бадрафторанд, ахлоқи бад доранд, рафтору гуфтори бад доранд, агар тоҷики худман бошад, эҳтиромш намекунам. суҳбат намекунам, гапма ҳайф намекунам. удалитш мекунам, заблокироватш мекунам аз сайтом. дига хеле одамо дар кур нестанд. ман фақат ба фоидаи ҳамаи инсонҳо гап мезанам. бовар кунед, видеороликҳои ман агар бинед, ҳамаш барои фоидаи ҳамин мардуманд. ягон видеоролики ман нест ки мисол фоида нарасад ба касе. фақат хоҳиш мекунам ки ҳамин ҳамватанои якдигарта дастгирӣ кунӣ. охе дастгирӣ кардан дар кор. ҳақиқат ман ҳамаро мефаҳмам, гӯш мекунам. мо бояд ме одамои бетарбияро тарбиятем. яъне ки агар дар бари мо нафаре боша, гапи қабеҳ зана, ҳамсояи мо боша, ҳамшаҳри мо боша, мо бояд бигем ки инсони хеле гап назан, дар забонат калимаи хуба гап зан. забон бояд калимаи шаҳодат боша. хеле вақте ки забонай ту чида таҳқир мекунӣ, ту гуноҳ мегирӣ барои худат. ба он одаме ки таҳқирш мекунӣ, вай гуноҳ намегира. аммо нафаре ки таҳқир худаш мекунад дигар каса, вай гуноҳ мегира. ман фақат ҳамин ҳеҷ каса тарбия наметим. просто гуфти урусо, бародари урус ки баъзеш ай ҳад мегзаронанд, ай тамоми границаҳо меброянд. нисбати духтарҳо, занҳои тоҷик бисёр гапҳо менависанд, бисёр баромадҳо мекунанд. ай бай, бовар кунед.
ҳатто мебинем дар ютуб мепартованд, нисбати вай гапҳои қабеҳ мезананд. охи вай духтар, вай занак, чӣ хел ки касе ки набошад, метони вая дар омане, дар пинҳонӣ метони тарбияш битӣ. Агар ай дастат ояд, як гапи хуб қатӣ, як рафтори хуб, я ёрдам қатӣ. лозим нест ки реклама кунӣ ҳамиллати хита. баъзеш мебинид духтаро, занакои тоҷикоро мебуранд ҳар як гапҳои шармандагӣ, ҳар як корои мисол фаҳшона мебуранд. ваё фаромӯш сохтанд ки тамоми ҷаҳон тамошо мекунад. ҷаҳон ки тамошо кард, ин айб нест? фирӯза ҷабборова салом, апа шумо нағзед? нағзам фирӯза, хуб ҳастӣ, тинҷ ҳастӣ, хушомадӣ, биё. ман ҳамина гуфтаним ки вақте ки гапҳои бемаънӣ нисбати зани тоҷик мегӯянд, нисбати духтари тоҷик, фикр намекунанд дигар миллатҳо механданд. дигар миллатҳо мегӯянд тоҷикоро бинӣ чӣ гапҳо гуфта истиянд нисбати якдигар. масхара карда механданд. лозим нест, бовар кунед, лозим нест. метонед дастгирӣ кунед якдигара, дар тоҷикистоне, дар дигар давлате дастгирӣ кунед. аяк ҳамун обуна шудан ягон кас ягон ҷош кам намешавад. ҳамин як обуна буда, як чилик тамеҷиқини обуна мешавад, як лайк мемонӣ, кори вай инсон пеш мерава, ба дигарон мефиристӣ, кори вай инсон пеш мерава. ин ҳам барои худат хубе ки савоб мегирӣ, кори хуб мекунӣ, дастгирӣ мекунӣ, ҳам барои вай инсон хубе, ай ту миннатдор мешава. бинед ки чӣ қадар хубӣ мемона. басир 91 апай казан дар боло салом додем. апай ширин, охир барои просмотри мардум ҳама кор ай дастшон меояд. барои просмотри рост гуфтед. ана ки ё барои мардум просмотр гирем гуфта, агар ман шахсан ку туҳмат не, ҳар як дар таҷрибаи корим ҳамин адвокат кор кардам, суди олӣ кор кардам, ҳар як воқеаро дидагиам, ҳар як зиндагии инсонҳоро дидагиам, агар ман нақл кунам ку садҳо миллион просмотр мешавад. не ки чӣ дар кор? барои ҳавай дар кор нест. барои просмотр обури дига каса бурезонем, гуноҳ гирем. соима давлата салом алейкум дӯстон. салом соима, хушомадӣ, биё. не ки рост мегӯем, барои просмотр бинен ҳар як гапҳо менависанд, ҳар як тӯҳматҳо мекунанд. охи ҳамун медонӣ ки баъд агар ҳамун миллион просмотрам гира, даромадам гира ҳамун ютуб ку, даромад яве ҳаромай. фирӯза ҷабборова, раҳмат апа, хушбахт бошед. фирӯза ҷабборова, шумоам хушбахт бошед. чӣ хуб асте навигариё байни худуту домод, чӣ гапу хабаро, чӣ навигариё? хеле шуд дар эфир набудум, надидум, намешнавам. соима давлатова, гапом намерава. соима давлата салом додӣ. салом алейк, хуб ҳастӣ, хушомадӣ. барои просмотр мо гап задем, гапам вай шид. масалан одаме ки барои просмотр обру як каса мерезона, як каса тӯҳмат мекуна, ҳамон а ютуб агар даромадам бина ку, даромади вай ҳаромай. ина фаромӯш насӯзед. ман мулло нестем, ай мулло савол тиен. савол тиен ки ҳамон одам бо роҳи ҳарому фиребу тӯҳмат ҳамихе даромад дорад. ия ҳамаи мо медонем. инсон бояд нони ҳалол хӯрад. фаҳмидед? исмоил апаҷон номеро сахранит кардам. раҳмат апаҷон, зинда бошед. исмоил теҷе гирифти номери мара, фақат занг назан, галасавой равон кун ё сообщение равон кун. ман ба зангҳо ҷавоб наметиҳам, имконият надорам. басир 91 апаи соима созин хубен. рост охи апа, ҷои манфиат аст, фоида ҳаст, ҳеҷ кас тамошо намекунад, вале зани як каса нишон тиҳанд, мардум дар ҳамон ҷо. рост мегӯед. ҳамин бигиранд зани як каса нишон тиҳанд ки зани фалонӣ ба фалонӣ гашт, духтари фалонӣ ба бачаҳои ҳамсоя гашт. бовар ки миллиард просмотр мегира, иша бо мега биков ҳавая бибин. бовар кунеда. ман бисёр шоҳиду михел воқеада. аммо вақте ки ба ҷои бигӯяд ки ман як чизи фоиданока тамошо кунам, мисол як пухтупаза, духтари занаки як пухтупаза тамошо кун ки дар як ҷо
паз як кас ҳаловат бара бихӯра ё як ҳанарта ёд гир ақаллан пеши дузанда нара либоси хита бидӯз ҳамихел не ё мардҳо ҷавоно ақаллан як ҳуқуқи хита бидон дар русиян мегирӣ дар кӯча меқапаш фемес русира намедона ман нигоҳ мекунам ку чӣ ҷавоб метиҳанава ё аксарият гап зада наметавона бовар мекунӣ охи чем ҳамун видеои бемаънира гӯш кардан тамошо кардан падилица кардан лайк мондан бигир як видеое гӯш кун ки ба маънӣ боша як фоидат биёра як савод ёд бигир як забон ёд бигир охи фирӯза ҷабборова нағз навигарӣ нест фирӯза ҷабборова фақат дар зиндагӣ тоқат хоҳари азиз тоқат кун сабур бош худованд дӯст медорад нафарое ки тоқат кунанд сабур бошанд казантеҷе очай басирҷон ман дигар хаста шудам ай ҳами хел одамо бовар кунед оли шумоам хелина ман бинед ки ҳатто суратҳои набераҳои ман дар ҳами фейсбук ҳастанд бовар мекунед суратҳои набераҳом ҳастанд маҳз ҳами тоҷикои мо занг мезананд бачаҳои тоҷик мессенҷерда як гапо мезанад инсон ман синни солам ба ҷое расида ман шавҳар дорам фарзанд дорам набера дорам баъзеш медонӣ чӣ мега одами шавҳардор дар фейсбук мешина одами шавҳардор дар интернет мешина одами шавҳардор дар ютуб мешина анамхелино баъзе ҳамин шавҳарора айраҳ мезананд анами зангои бемаврид хай шукр ки шавҳари ман мефаҳмад шавҳари ман ранги худам маълумоти олӣ дора ақли солим дора дар ҷавонӣ қадами ноҷо намондем аку пир шидем сари мо сафед шуд наберадор шудем оли қадами ноҷо мемонем барои ҳавай аҳамият натие хоҳару апои азиз аҳамият натие касе чизе мега таваккал ба худо метоне удалит кунӣ заблокировать кунӣ хеле одамои бемаънӣ қати гапа ҳайф накунӣ баъзеш худша намебина дигарора насиҳат мекуна ҳами дирӯз то ҳозира агар ҳами мессенҷерда занг мезананд савол метиҳанд ба савол ҷавоб метиҳ неки бо ҳами саволои бемаврида бемаврид анами ҳамаш ай тарбия вобастаҳай рост мегӯен казантеҷи ҳамун одамои паст ҳами хел савол метиҳану телефон мекунанд одами ба маънӣ як бор салом метиҳа ягон гапи муҳим зарур боша мепурса ҳами ҷавоб додӣ дигар гапи зиёд намезана одами бетарбияш баъд резинка мекуна гапа барои ранги худаш бетарбия фикр мекунад худаш ки бетарбия бекорхуҷаҳай фақат дар интернет чикор мекуна гап мекував зиндагӣ як каса вайрон мекунав як каса тӯҳмат мекунав ҳами ба ҳами корои паст ки машғулай ба ҳами кӯшиш мекуна ки ҳами як касам ҳами хел бадном куна фирӯза ҷабборова раҳмат апа бале хоҳари азиз фирӯза тоқат кун ҳама вақт тоқат кун фарзандоя фикр кун фикри фарзандо фақат ҳама вақт бошад дар сарат зиёд мардҳо фирӯза фикр намекунанд аксариятш мефаҳманд зиндагиро аксариятш ба гапи баъзе модарои бесаводшон ё ки апоҳо хоҳарои бесаводшон мекунанд ҳамааш не баъзеш зиндагиёро бисёр вайрон мекунанд баъзе модару хоҳару апаи бесавод гап ёд метиҳанда сиёҳ мекунанд исмоил як занака имош як марди бегона даромадай шуш гуфтай ин кас мегӯя намедонам вайра гуфтай шумо киен вай тӯҳмат кардай ки занат қатъӣ ман гап мезана ина тӯҳмат хона вайрон шед худозана ҳами марда исмоил теҷе инҷа ҳамун мард худаш ахмақ будай худаш бесаводи бефаҳм будай чуагӯ вақте ки як одам телефони зани тира мумкин фавқулода ай касе гирифт ина телефони мана миллион одамо медонанд занг мезананд телефон мекунанд шумо фаромӯш насозед ки ин вобаста ай мард агар мард ақл надошта боша ку фаросат надошта боша бовар мекунад ба гапи ҳар кас
агар логично мантиқан фикр кунем, вай ки вақти занг зад зани тра гуфт мешносам, дар ҳамон ҷои зисти шумо боша, марҳамат бигӯ кани биё бишноси исбот кун аввал, баъд метавонӣ ки ба хулосае биё ё зан пеш кунӣ ё талоқ кунӣ. ин ҳамаш туҳмат, борои туҳмат зиндагишона вайрон менам баъзе марди бефаҳм бесавод. умуман ба гап ҳичка кардан дар кор нест. ҳамин ҳар як мард бояд ақли солими худша вай куна, фикр куна дар ҳаёт. дар тамоми давлатҳои ҳамин тараққӣ карда бинед, занако лётчикан, занако поезд ҳай мекунанд, занако метро ҳай мекунанд, занако сардори ҳар як ширкатҳои калонанд, мошин доранд. ҳамаш дар сарошон сатр пӯшидагӣ кор ва фаъолият мекунанд. шаб рӯз интернет истифода мебаранд. охи занам инсонай. вақте ки зан агар имонаш суст боша, корам накуна, агар дар ҳамон хонарам боша, имонаш сустай. вақте ки зан имони сахт дорад, агар вая танҳо мони солҳоям ай худо метарса. мисол вай мега ки мана худо мебина, ман бояд ба раҳи бад нарам. вобаста ай занай. баъзе мардҳо дидаву дониста туҳмати дига каса гӯш карда зиндагӣ шириншона вайрон мекунанд. ай хе такша фикр кунад, ягон байни ҳамун одамои телефон мекунанд шиносоӣ нест. ана дидед ки Исмоил Теҷе анаму одаме телефон кард, туҳмат кард. шумо фаромӯш насӯзед ки вай инсон аллакай зиндагӣ як каса вайрон кард. вай гуноҳи азиме назди Парвардигор кард. вай ҳатман ин гуноҳ дар сари худаш ё фарзандаш ё ки апау хоҳараш мебинад. узбекои мо мегӯянд қайтар дунё. яъне мегарда ҳамин коре ки туҳмат кард, ҳамин ба сари худаш ҳатман мегарда. казан Теҷе соима апай ширин мехонам, ман намебинам. як бор мебаром, боз медуром, баъд мебинам. чия масалан? соима Давлатова, охи ҳамиҷадам Казанҷон, гапом намерава, шумо дидаистен гапома. ина ман хондум ку. албатта дидаистудем. гапот рафтаистай, не ки ягон савол надорӣ ки ба савол ҷавоб дем. ози нависте ки охи ҳамиҷадаём Казанҷон, гапом намерава, шумо дидаистен гапома. албатта ҳамин гапоет ки ман дидаистам гуфтаистудам. хай ҳар кас мекуна дар зиндагӣ барои худаш. ҳарчанд инсон агар ба роҳи нек рава, як савод, як ҳунар ёд гира, ин ба фоидаи худшай. мо бояд вақти қиматмона беҳуда нагзаронем. ин вақт ҳамин хел қиматтарин чизае ки бинед ки лаҳзае мебинӣ шаб рӯз мешавад, рӯз шаб мешавад. ҳамон одамое ки дар пайи зиндагӣ вайрон кардани касе ҳастанд ё касеро туҳмату ғайбат мекунанд ва ё ҳатман оянда пушаймон мешаванд. казан Теҷе апай ширин, шумо очаи Исмоилҷона мехонен, ман вая надидаистам. очаи Исмоилҷон? очаи Исмоилҷон не Исмоилҷон худаш ҳамин хел баромад дора савол додаиста, ман ҷавоб додаистам. очаи Исмоилҷон хеле надидам ман. Исмоилҷон буд, ман саволо дод, телефон пурсид, паспорт гирифтан, дар паспорту муҳлатш гузашта. гӯ ман вая ҷавоб додам. хай бо навистан гиранд, чӣ боя ки мебароя. як бор ай кадоме намебароя, як бор бироя, бо ай сар дуроя, мумкин ки баъд соз шава. хай телефоно ҳамин хелаанд. интернет, телефон, ҳамин сабабҳои техникӣ мешава ку бисёр вақт. сабабҳои техникӣ қатъи хатогиҳо мешава. ман ҳамин Исмоил Теҷе буд, ҳавая саволоша ҷавоб додам. не ки Исмоилҷон ягонта надидам. агар дуромада боша, як бор бироя, бо аз сар дароя. Фирӯза Ҷабборова, ҳама имо удалит кунанд, ман на имо на ватсап дорам, духтарчамда хай
барои бо падараш гап задан. фирӯза ҷаббурова, ҳамин ростику бисёр мардако бадрашканд. вақте ки телефон, имо, вайбер, ватсап дар дасти зануае, ҳатман бисёрш рашки зиёд дорад. агар шавҳари шумо ба ҳам телефони шумо рашк дошта бошад, бигзор дар дасти фарзандотон тиям телефона. ҳамин зиндагӣ шумо вайрон нашавад. дар дасти фарзандои ҳамун калонтон тие, кае ки дар кор шуд ба воситаи ҳам фарзандотон гап занед. агар ки ин қадар ин мард рашк мекунад, набошад одаме ки телефон дора, агар ақли солим дошта бошад, кор кунад ягон ҷо, мисол барои вай телефон лозим ай, кор мерава меяд, ба ҳар ҳол хонагиҳо вая мебинанд, дар куҷо ай, қатикӣ ай. барои одаме ки кӯчада мегарда, кор мекунад, телефон ҳатман лозим ай. ака дар хона нишастагӣ одамда ҳам телефони оддӣ ҳам мешавад ки ҳамун овоз шафаҳмӣ шуд. бисёр мардҳо бадрашканд. аз рӯи чи? аз рӯи баъзе занҳо бо рафтораи худшон дигароям ҳам хел пас мезананд. басир 91 рафт чи апаи казан. ман намедонам. барои ҳамин ба ҳар ҳол ҳамин масъалаи телефона мегем, зиёд ҳамин тоҷикои мо худшон ҳамин тӯҳмат мекунанд якдигар шохӣ. чӣ лозим аям тӯҳмат? казан теҷе апаи ширин паноҳи аллоҳ да боше, насиб алоқада меше, ман камтар хаста. саломат боше казан теҷи, дар амони худованд боше. манам яке ҳамин рӯз камтар вақт шиду, ман даромадам, гуфтам ки хай мабодо ягон дӯсто бошанд, эфири мана бинанд, саволотиянд, ҷавоб гиранд. манам чанд вақт эфир надромадам аз сабаби серкорӣ. умуман вақти холигӣ кам айдамам. ҳамин вақти агар холӣ ҳам дошта бошам, ба як коре машғул мешавам ки ҳам кор ба ман фоида биёра. масалан як китоба мехонам, мисол дар интернет, ягон ахбори хуба гӯш мекунам, ягон машғул мешавам бо набераҳо. телефон дасти духтарчам ба Фирӯза Ҷаббурова. бале, хай вақте ки мард рашки сахт дорад, агар хонашин бошед, дар дасти фарзандоти ҳам телефона хубтарай. агар ягон ҷо кор кунед, хай метонед ки ҳамун телефона истифода баред, маҷбур ҳастед. барои одаме кор кунад, барои вай лозим ай. роҳи дур меред, аз хона дур меред, хавотир мешаванд хонагиҳо. телефон барои одаме ки аз кӯча мисол роҳи дур кор меравад, барои вай ҳатман лозим ай. ба ҳар ҳол фарзанд ҷои аввал даместа. Фирӯза, ҳама вақт дар зиндагӣ фарзанд ҷои аввал даместа. ина мо занако фикр мекунем, баъзе мардако ина фикр намекунанд. зиёд занако ба воситаи суд ҷудо шуданд. дар таҷриба зиёд ҳазорҳо дидум. ҳатто як алимент 120 сомонара ба ҷангу ҷанҷол ба фарои фарзандои худшон метиҳанд. баъзеш бовар мекунед? нафрат дорум нисбати ҳамин хел мардҳо ки фарзандо чӣ айб доранд. вақте ки бо зан ҷудо мешавад, бо сабабе ҷудо мешавад, иҷа фарзандо ягон гуноҳ надоранд. мард бояд фарзандои худша ҳама вақт таъмин кунад, чӣ ба исломӣ, чӣ ба қонунӣ. марде ки таъмин намекунад фарзандша, вай лоиқи номи мардӣ надорад. барои ҳавай фарзандои шумо Фирӯза 4 ба ҳар ҳол тоқат умри ҳамин фарзандо дароз бошаю, фикри ҳамин фарзандотона кунӣ, ҳуҷҷатшон кунӣ, ягон ҷои хуб хонанд, ягон маълумоти хуб гиранд, оянда як кадрои хуб мешаванд, бо дастгири шумо мешаванд. Фирӯза, вақте фарзанди солим доред, вақте касби хуб ёд гирад, кор кунад, ин ба фоидаи модару падар ай. барои ҳавай кӯшиш кунед фақат фарзандоро дастгирӣ кунед. хай ман шукр фарзандон ба балоғат расидагиянд. 4 фарзанд дорум, ҳар чоршам оила доранд, маълумот доранд. дигар ман кае ки интернет дам шинум шиштан мегирам, ман дигар
ба кори худам машғул мешавам. Аллакай фарзандора тарбия додем, хонондем, оиладор кардем. худчон падаранд, худчон оила доранд, фарзанд доранд. албатта баробари фарзандо манам тарбия метим, набирома бисёр аҳамият метим. фирӯзани апа, хона ба 5 то бача ба нигоҳ мекунам. Бисёр кори хуб. ҳамин шароит бошад, дар хона бошед, мисол фарзандо ёрдам кунанд, кӯмак кунанд, ҳичи гап не. ҳамун нигоҳу бин хубтаре фарзандоя. ҳамин рашк бисёртар зиндагӣ ҳамаро вайрон мекунад. Рашк вақте ки рашки зиёд бошад, оила барҳам мехӯрад. марду зан агар ҳарду бадрашк бошанд, оила тамоман пойдор намемонад. барои ҳамин ба ҳар ҳол занҳо тоқат карданд дар кор. вайрон кардани зиндагӣ ин 1 дақиқа аст. фирӯза, 1 дақиқа. обод кардани вай қинай. обод кардан мушкилай. зиёд барои ҳамин фарзандошон савол метиҳанд, ай тоҷикистонан, шаварошон Россия меянд, 6 сол 5 сол заношона суроғ намекунанд. охи фикр намекунӣ ки ҳамн кӯдаки ту чӣ мехӯрад? фикр намекунӣ кӯдаки ту дар чӣ аҳволай? ту падар шида дар иҷа зиндагӣ мекунӣ, фикри фарзанда кадан дар кор. чунинҳо зиёданд. зиёд инсонҳо ҳамин савол додан. ҳамин канали ман дуроян агар ҳамаш ҳаст не ки аммо бо савол метиҳанд, масъалаи ҳамин ҳуҷҷат, масъалаи РВП, квота. марҳамат ҳамин канала бинӣ ҳамаш ҳаст. аз ҳамин канал истифода барен. дар канал агар ба савол ҷавоб наёфте, марҳамат паёмак сообщение нависе, ман ҷавоб медиҳам. дар амони худованд бошед. дӯстои муҳтарам, бо чӣ савол бошад, чӣ навигарӣ бошад, ягон вақт шуд бод ҳамин хел эфир медаром, бо ҳамсӯҳбат мешавем. дар амони худованд бошед. саломат бошед.